من اونجا براستی که қадам исматов зодаи тоҷикистон ва шаҳрванди собиқи русия ҳоло шахси бешаҳрванд соли 2021 додгоҳи шаҳри саратови русия қадам исматовро барои гӯё пешниҳоди маълумоти нодуруст замони гирифтани шаҳрвандии ин кишвар дар соли 2005 аз табаъияти русия маҳрум кард. ӯ иддао дорад ки далелҳои додгоҳ барои бекор кардани мақоми шаҳрвандиаш дуруст ва кофӣ набуд. من گفت خیلی بیای اثبات کنی امینه من یگان چی با طوری حجت به من امینه پیشنهاد کردن نتونستن امی یک تهمتی بر دروغ نمی‌دونم با یک نمی بوسیده قطعی شهروندی من بیکار کردن. سودی کاساسیونی ولایت ساراتوف اینامی سودی عالی روسیه امی اعلان کرد که گویا شهروندی من در اساس امی بر دروغ دادنی معلومات بر دروغ شهروندیش بیکار کرده شود. این همی قصبه. қадам исматов далели асосии аз шаҳрвандии русия маҳрум шуданашро боз шудани парвандаи ҷиноӣ бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор додан аз сӯи мақомоти тоҷикистон медонад. ӯро моҳи августи соли 2023 дар русия боздошт ва ба тоҷикистон меоранд. исматовро мақомоти тоҷик дар ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ гурӯҳи 24 ва паймони миллии тоҷикистон гумонбар медонист. то моҳи декабр то замони исботи бегуноҳиаш дар боздоштгоҳ қарор дошт. пас аз раҳоӣ на шаҳрвандии русия дорад ва на шаҳрвандии тоҷикистонро. من حاضر میخوام که حکومت تاجیکستان و هم حکومت روسیه که برای برقرار نمودن شهروندی من در روسیه یک مساعدت نمایند. من همین کار را برقرار نمایم برگردم به روسیه چون اونجا در خانه دارم زن دارم جای کار دارم مثلا بعضی وای دارم که همونجا زندگانی ما خیلی به هر حال همین نصف عمرم زیاد اونجا گذشته گیه. исматов ба сафороти русия дар тоҷикистон муроҷиат кардааст, аммо шахсони масъул ӯро напазируфтаанд. радиои озодӣ барои шарҳи ин мавзӯъ ба сафороти русия дар душанбе нома фиристод ки мунтазири посух аст. ҳуқуқшиносон мегӯянд роҳҳои барқарор кардани шаҳрвандии исматов вуҷуд дорад. акнун ин ҳақ дорад тариқи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ки дар россия аст ё худ тариқи муроҷиат ба намояндагии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон бо фаҳмондани далелҳо дар шакли хаттӣ ва албатта ҳукми судии тоҷикистон ҷиҳати мусоидат намудан дар барқарор намудани шаҳрванди россия ин аввал аст. ва дуюм агар ин ҳақ бурд пас ҷониби дигар бояд ҷуброна пардохт кунад дар шакли пул ва аз ҷумла ҷуброни на танҳо моддию молӣ рӯҳии равониро низ. қадам исматов фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ ки пайваста дар интернет аз камбудҳои мақомоти тоҷикистон менавишт. ӯ пас аз адои хизмати сарбозӣ дар русия аз соли 1993 то августи соли 2023 дар саратов зиндагӣ мекард. сарфи назар аз муттаҳам шуданаш ба ҷиноятҳои сангин додистонии кулли тоҷикистон моҳи декабри соли 2023 қарор содир кардааст ки бо дар назар гирифтани қонун дар бораи афв аз 25 октябри соли 2019 тафтиш ва пешбурди парвандаи ҷиноӣ нисбат ба ӯ аз сӯи вазорати корҳои дохилии тоҷикистон қатъ карда шавад.